бо ҳами раҷаб чӣ мегуфта боша? алло раҷаб чӣ во бухрем бо ягон гапи дурӯғ ёфтӣ қати субҳон ҳар бо чӣ маслиҳате кадагиен ман айтиқе бовар надоштам тамом дар ки ҷоӣ дар ҳамун ҷо бе синама ҳозир мебиём раҷаб ама хуб мешарамам ҳаматиёт соз тенҷӣ буд файрёд кардӣ гуфтӣ биё во бихрем бале ман туро фарёд кардам ё ки қати субҳони ҷурат бо ягон нақша кашидӣ маро фреб кардани на ту медонӣ ман барои чӣ туро фарёд кардам мо фақат хато мекунем ку медонам хатогиамро лекин ту маро фаҳм рӯзи вазнинии ту буд ва ман чӣ хел ман ин гапро мегуфтам ки субҳон омадан наметавонад ё ки либосаш дори мурдаравӣ нест гуфт чӣ хел ман ин гапҳоро ба ту мегуфтам ту сарат вайрон мешуд ту маро фаҳм раҷаб ту дар ҳамун рӯз бояд ҳамин гапа мегуфтӣ ки ман бохабар мешудам ту медонӣ ки субҳон омад дар ҳамин ҷои кор мара чӣ хел пас зад лекин ку раҷабҷон ҷурагии мову ту ку ҳамеша буд ва мемонад алиҷон ман туро мефаҳмам ин хатогӣ ман ҳаст алиҷон маро бахш раҷаб ту медонӣ ки дӯсту деринаи маи ман кайҳо тура бахшидагиам ин гапҳо ҳичи не фақат ира аёду набро ки ҳоли ҳамин субҳонам пушаймон мешава рӯзеш мебиёяд не ки бояд мо дар бари якдигар бошем алиҷон аз болое ки ман ин қадар ба ту дурӯғ гуфтам ту маро бахшидӣ раҳмат مرا دوست داری و خطا کنی بلوثم من به خود جفا کنی میرم من نباشم یاری وفادار اگر چند تو به من وفا کنی او بخشای جانم ای جان و جهانم ولی تو را خوشبخت کردن نمیتونم بخشای جانم ای جان و جهانم ولی تو را خوشبخت کردن نمیتونم چرا مخصوصت خسرو چرا مخصوصی؟ بهترین انشالله ای سپاس بو توفای بهترین برای تو میکنیم زنده باشی از سلیما زنده باشی توفا یعنی منمو توی کار میشد توی؟ نصیب کردگی باشه ماهای دیگه 16 با نه ماهی دیگه 16 انشالله کانتر تستا نخیزد کانتر تستا؟
ай тестар шад дига ма намебинам. Беҳтарин нимаи шумо. Ҳами асос ки ту бо ман ҳастӣ. Раҳмат ки як ҳаёт дар бари ман ҳастӣ. Дар ҳама рӯзҳои вазбиним ҳатима ҳастӣ. Зинда бошӣ ҷони ман. Ман барои ту ҳамаи корам мекунам. تو از یاد برا روزهای گذشتن لحظه های خوشبختی از ما رفتن اشک چشمی خود را مرز بهودن که تقدیر خدا داد چنین بودن раҷаб анамин элеганти номери 1 дар ширкати мо дохил мешавад ва боз якчанд мағозаҳо дорем дар амин шаҳру ноҳияҳо ки ҳамаашон дар ширкати мо дохил мешаванд. аз анамин элеганти номери 1 мо агар ки ба ту чӣ сари либос писанд меояд аз номи ман барои ту туҳфа. марҳамат чизе ки маъқул айта ҷудоку бигӣ. раҳмат кам раис зинда бошед. марҳамат. алло, ман якамтар кор дорам. дертарак меоям. не, ту худат ҳал кун. майлаш, хуб. اینه رئیس اینه کسون چی خیلی است اوه انا اینش میشود این برای کارخانه رحمت رئیس برویم چلا آکاش ما کاری نبیفتیم میدونی از روی اختصاصم کار یافتم دیپلم با کار اومد و پیشکی اویلیکو را داد لیباس ها هم دیگه شد مرحمت یگان چیکون خوریم گیر
ای انگام شو پلیسی به پلیس بدم نتیم بدونید چی میشوادم چی میشود؟ چی میشود؟ اینجا بیا میدونی که وقت نداری اینجا برای نتلو گیر گوش کن تو با اجازت کی خونه در اومدی؟ وقتی پول سپوری آمد ما رفته در بورسویت میسپوریم دیگه در اینجا من تو رو نبینم. خب جانی ما چی خرید دیگه سوزی؟ هیچ نمیجا شیشتم تا گیدم بیکار نسی بیایی هیچ یعنی office دایم کار دار سلام چه سر لباساتی دار؟ چی جاتی دارم دیسکا کلوبای؟ گوش کن، من دیگه یورا در گوشیت نبینم. فهمیدی؟ تو بانکو؟ نمیدونم از کجا رفته گه؟ بدا چه سر لباس سالش کن. من چند بار صبحان در گفتم چی صبحان ترا نمیگم. алло صبحان؟ лабай раис تو در کجایی؟ ман дар зал ҳастам раис تو باید پیش از من در جای کار میشدی. охи раис шогирдама мондам ку тани ма кор кардан мегирам ма рости гап зал омадагиам камтар пас мерам چی؟ شاگردم؟ تو اول یک بار سر لباس شاگرد اساس کن بعد گپ زن. صبحان مقصد زن زدن میدونی در چیست؟ همه مغازهای مرکز رو حساب کتاب کردنشو من برای جب سپاریدم. تو باشی تو مغازه‌های از مرکز بیرون رو حساب کتاب میکنی. فهمو؟ охи раис ман дар дуруи шаҳр одат кардагиам чӣ хеш мо мара мегирем дар дигар район мемонем корба بسیار گپ نزن. раис ҳақати шогирд ҳар ду шаб ҳамондан дар кор мушкилӣ роҳи ҳалаш ефтан дар кор ақлро кор фармо субҳон ақлро кор фармо سلام علیکم رئیس. سلام. کی اومدی؟ من نامدم. با نظر من اومدی. آخه اینجا گفتم که کتیبتون در اینجا باشد که افسوس کتیبتون نبوده است. من باید خیلی تیزا بودم. چی؟ سلامت سوز رحمت. اما خوب سوز. عجب با فکرم که زندگیت خیلی وزینه. بله. اگر زندگی تو وزین نمیشی تو دو زوال علمتو با کار وزین دست نمیزدی. رجب من میخوام که اولی که تو رو آخری ماهه اولی ماه دارم چون که زندگی تو خیلی وزین است. همه 10,000 سومان وقت زندگیت رو پیش بردم. من با نگفتن آمدم. من تلفن از نمرم وقتی تو فرم. رحمت رئیس از شما خیلی باوری نداشتم. رحمت زنده باشی. سلامتی باشه همش بشه. بیا من با تو اتاق کاری از دانشگاه
هی علی جان دوستم، او راضی شده باشد نشده باشد، یک بار به او زنگ میزنم. سلام علی جان. صحت سلامتی خوب؟ نغز رحمت. در کجا هستی؟ در خانه؟ چی فکر کردی علی جان؟ راضی شدی ها دوستم؟ بهترین فکراتو کردی دوستم. خیر چی کار میکنیم؟ من در خانه. پس حاضی من با پیش خانه تو میویم میرویم میشود؟ مایلش دوستم، من کمتر بعدتر با نزد تو میویم. مایلش دوستم. سلام سمندر. سلام علی جان. ساز خوب؟ ساز خوب. این چیه؟ این رو برای پولها رو گرفتم. بهترین. چیکار کردی؟ حجت‌های خانه رو گرفتی؟ حالا سمندر همون حجت‌های خانه همش در درون همیه. میتونیم که بریم بانک همون گفتگیمون رو بگیریم. خیلی چون میکنیم میریم؟ گرفته باشی پس میرویم. چی گفتی؟ رفتیم. ана ин ҳуҷҷатҳо тайёр шуд. инро бурда дар архив мемонӣ ва ҳуҷҷатҳои ҳисоб-китоби яксоларо пагоҳ оварда дар дасти ман медиҳем. ҷобаҷогузори китобҳоро аҳамият деҳ, ҳамашро ҳарф ба ҳарф мон. гуфтагии маро иҷро кун. майлаш? ягон чи агар нафаҳмидӣ аз ман пурс. хуб шудааст, иҷро мешавад. ман аз ту ҳамин хел бовар доштам, лекин ин хеле бад не. раҷаб, чӣ хел? чӣ шуд? ҳама соз раис, тинҷ. дурӯғ нагӯй. ба назарам ким чӣ хел хавотир менамоӣ. не, ягон хавотирӣ нест. ягон камбудӣ нест? не раис. ягон камбудӣ шуд, ба ман гап зан. хуб? майлаш. самандар. лабай. бисёр хуб ҳа? бисёр хуб. нигоҳ ки вақте ки пул дар даст дорӣ фақат хирсан. не ки дар як чи як ман ҳайрон мешам. чӣ ба ҳайрон мешавӣ? нигоҳ ку банк дар омадем дар як муддати кӯтоҳ дар як соат мо пула гирифтем.
ای چه شیدکان؟ گوش کن علی جان. لبای ما با تو گفته بودم کو با ما باور کن. شناسهای بسیار زیاد دارم. بهترین دیدی دستگیری کرده توانستیم در مدت 1 ساعت توانستیم پول کلان را بگیریم. این شوخی نیست دوستم. 400,000 сомон ба даҳан осон. леки хай болои имо хонара дар залог мондем. گفتم کو самандар дар як чиз хавотир мешавам. در چی؟ бо мегум фиреб нахӯрем. گوش کن علی جان. تو تماما در این مسئله فکر نکن علی جان. این مسئله حل است. من همه این مسئله رو دیدم. самандар لبای бо як гапи дигар ҳамин 400,000 сомонро бояд дар кадом бизнес сарф кунем? вай бизнес чӣ бизнес боша? من این فکر رو کردم. یک سخی تونوکا میکشویم. سخی تونوکا. یک سخی بسیار بسیار هم کلان. дар куҷо? در همین درون دوشنبه شهر. بهترین بعد میبینی که دیگر با پاچه هامون سیر و گشت نمیکنیم. فهمیدی؟ یگان майда تشویش نشو دوستم. ту медонӣ ки ҳоли ман занг гирифтагӣ нестам. راست агар ҳамин бизнеси гуфтагии ту хушрӯ анҷом биёва насиб боша зан мегирам. бояд зиндагӣ хуб кунем. اوه علی جان دوستم وقتی که خودمان این بیزنس رو کشودیم بعد میبینی که در روزی تو من کدام صنعتکاران رو دعوت میکنم. کدام؟ شبنمی سریا. بهترین. صدرالدین نجمی‌دین. بهترین. و دیگرش رو سورپریز میکنم دوستم. بعد میدونی که در آخر کدام حجونیگار رو دعوت میکنم؟ کدام؟ موگامبو. دون جوان. بعد میبینی چقدر توی بسیار کلان میشود دوستم. بهترین. با چشمان خودت میبینی. گفتگیات بشود دوستم. با خواستی الله مهربان میشود. بهترین. علی جان میدونی با من که زنگ زده ایستاده است؟ همون برادره که خودمون رو دستگیری میکند کمک میکند برای همه این سیخ رو کشودن. بردار تلفن بردار. ها سلام علیکم. خوبی اکا سلامتی خوب؟ نغز رحمت. گوش کن اکا جان من پول رو گرفتم. ها گرفتم 400,000 سومانی. خدا خواهد اکا جان بگاهی من با خود جان رحکی میشوم. بله بگاهی با ساعتای 12 شب میرسم. بله البته. مایلش با زنگ میزنم. مایلش چی میگه؟ میگوید من تو رو در خوجان انتظار هستم. باید من بگاهی با خوجان روم. تمام. بیا میرویم. میریم. بله رفتیم. салом. салом. сози раҷаб саломати хуб? соз раҳмат. хай табрик вазифаҳои нав. либосот зеби дайта. фаромӯш накӣ ки матраиҷа овардагиам. раҳмат. чӣ айда дастат? ин ҳисобу китоби яксола аст. ҳисоби яксола? китобро ба ман деҳ, ман бояд дида бароям. ин барои коргарои дигар нест. барои коргарои дигар? бале. фаҳмо маро дар назар дорӣ? ман ягон касро дар назар надорам. ман гуфтаниам ки субҳон бисёр хатогиҳо карда истодаӣ. ҳаминро медонӣ ту. хушрӯ фикр кун, тоқа намонӣ. раҷаб баланди бад парвоз кардестӣ. қанатота майда мекунам. фаҳмидӣ? фаромӯш накун. бин баъд пушаймон нашавӣ. самандар дӯсти азизам ана ҳамун пулҳо 400,000 сомон. чӣ хеле ки худат гуфтӣ хонаро дар залог монему пул гирем
ана ҳамун пуло. Кори кӯки дар пеши дӯсту душман шарманда нашавем. ягон майда фикр накун. Ба ман бовар кун дӯстам. Бовар мекунам. Ман ба Хуҷанд меравам. Аз он ҷо станокаро мегираму сари барвақт мебиёям. Аммо 1000 сом ки ба ту додам, рафта худро камтар дигаргун кун. Майла. Ба худат сару либос гир. Хоб акаҷон. Фаҳмо? Хоб. Сари барвақт айпай кор мешавем. Майлаш? Майли насиб бошад. Майли ҷура. Хита эҳтиёт кун. Рафти расти ҳатман занг зан. Майлаш. Гап нест. Як доинек. До. ҳас хурсандӣ намедонам чӣ гӯям. Илоҳи омин. ҳамин дӯстии мо ҳеҷ гоҳ канда нашавад. Соғ рафтӣ саломат биёед дӯсти азизам. Аллоҳу акбар. Саломат бошед. Барори кор. Барори кор. Майлаш дӯстам. Хоб. Занг бизанем. ҳатман. агар он турки шуд. салом бародар азиз. Салом. лекин кори хайр кардӣ. Чӣ хел кори хайр? хуб ба самандар пул додиву рафта падарашро халос мекунад. Чӣ хел падарашро? Салом алейкум ака. Хуби ака. Мерем ака. Мерем айкрем ака. Ҳашк ака. Ҷояш кунам ака. Аэропорт ака. Аэропорт. Майли ин ҳозир. ох падараш дар Истанбул казино бозӣ карда қарздор шуд. Истанбул? бале ака. Ба сари падараш? бале ака. Чӣ хел? Ту аз куҷо фаҳмидӣ? самандарро ман мешиносам ака. вай бачаи холаи ман аст. Не ҷура ту хато мекунӣ. Ман ба вай пул гирифта додаму ӯ барои бизнес ба Хуҷанд рафт. ба ту фиреб кард ака вай. Чӣ хел фиреб? ман ай Турсия дин рӯз омадам ака. ман медонам вай ака. Падараш дар Истанбул маҳкам? бале ака. вай маро фиреб дод? бале ака туро фиреб кард. Акаҷон. Ола ака. Ҳашк ака. Ака. Ола ба. Тесара ака илтимос. Бача тинҷия. Тинҷия ака ҳашк ака. Ҳашк ака. Майли шиня тамом ака. Акаҷон илтимос тесараш ака. вай Истанбул рафтеса? ӯ туро фиреб кард ака. ای رجب چی کاری کرده؟ الو سلام میتونیم 1 ساعت پس در طرفخانه پرسی بخوریم. خب من روزی رفته یک سلام اشرایم را میگیرم بعدم با میخوریم. رستوران پرسیا بله. خب
ҳама сӯз хуб аҷаб худаш хеле хавотир гап задӣ ба телефон тинҷ боша раҷаб ҳоз ма ба ти як гап мегӯм ту бовар намекунӣ чӣ гап самандари ҳамсинфум бале мара фреб кард сарма тов дод гуфт як бизнес мекунем як бизнес мекушам арматур гуфт чизе гуфт хулас мара фреб кард хонаи мара бурдем дар банк мондем аюҷа пул гирифтем самандар боша пулора гирифта ба Истанбул гирехт Истанбул ту медонӣ ки ман як хона доштам ман дига дар киҷо зиндагӣ мекунам банк бия хонаи мара бигира акн намедонам ки ман чӣ кор мекунам ин қадар пули бисёра гирифт рафт майли ҳама як хона доштум як хона доштум мо ҳол дар киҷо зиндагӣ мекунам хонаи очад монда буд ҳам хона бале хонаи очам ман нафаҳмидам барои чӣ вай ба мӯи саргирӣ маро фарёд кард барои чӣ аз ман гап гирифт ва бисёр гапҳое пурсид ки ман аҳамият надодам лекин ҳамаш барои ин ҳамин кор будааст хулас аз ту гап гирифт бале бале Истанбул барои чӣ рафт барои чӣ ин корро карда бошад як бачаи холаш буд ҳамрӯз як бачаи амакиш буд омад гуфт ки ака бисёр кори хайр кардӣ мегӯм чӣ хел кори хайр гуфт ки самандара падараша дар Истанбул қабидиям агар пула набара натия ура маҳкам мекунам баъд ман фаҳмидам ки самандар мара фреб карда буд ба хуҷаневу ба Истанбул рафта охи мегуфт ба мо ёрӣ мерасондем чӣ метавф кард ана агар мегуфт мо ҳатман ёрдам мекардем аз ки ҷое боша набоша мо ин пула меёфтем лекин ӯ бояд мара фреб намекард хонаи мара дар гарав намемон алиҷон ту бисёр зиқ нашав кӯшиш мекунем ки самандарро ёбем ва аз ин корҳои кардааш ҷавоб диҳад раҷаб ман як ҳамкурс дорам дар тамоми давлат шиносои зиёд дорад мумкин ҳаваи самандара биёва ва кори мара буд кунам иншоллоҳ ман ҳозир пеши ҳавай мерам майлаш не ки агар натонист ҳатман занг зан корро ҳал мекунем раҷаб бале дар танети либоси нав мебинам бале хайрат маро бо дипломам кор гирифтам бо диплом ва ҳам ин сар либоси маро мебинӣ аз тарафи корхона аст беҳтарин муборак шавад ман хеле хирсандам ки тура ба ҷои кор гирифтанд ва либосҳои беҳтарини зеборо дар тан кардем ҳатман мо сари либоси туро ва ҷои кори нави туро мешӯем раҳмат алиҷон чизешо занг зан майли гамест оҳо майлаш ман ба ту баъдтар занг мезанам хоб оҳо салом алейкум салом алейкум чӣ хеле бардар сӯзи назӣ буро хуб шинохтӣ шинохтам соҳиби мағоза бале дигар ба мағоза наомадӣ ба мағоза рост шагум кор бисёр доштам ва ҳам ду бор рафтам лекин афсӯс мағоза маҳкам буд барои чӣ рости гап пас аз оне ки соати туро гирифта будам корҳоям хуб нашуд ва мағозаро маҳкам кардем фаҳмо медонӣ чӣ ту як лаҳза исто гир инро ин ҳамон амонат аст аниқтиро ба ман дода истоданӣ рости гап ман туро бисёр кофтам агар ин соатро бар намегардондам дилам ором намешуд андеша кардам ки соатро баргардонам корҳоям хеле хуб мешавад ман дуо мекунам ки корҳоят ҳамавақт хуб шавад барори кор саломат бош раҳмат хоб
زنش مدر شد آخه ما در رستوران شهریار پرسی هست که آنم جده آنم جشتگی هم شماش دارم مالش خواه салом ҷонам чӣ хел на шумо чӣ хел соз чӣ қадар шуморо ёд кардам ма ҳам беҳтарин бахшиши зиёд якам тарак проблема дар офис ҳаст айдумам овора будам чӣ проблема шумо ира намефаҳмед хай мефаҳмонам раҷаба мешиносӣ раҷаб ҳа вай дӯстатро бале ҳамун дӯстам як дӯсти дигаам аст ку али ба фикрам ном дорад намедонам номаша аммо чӣ проблемае шид ҳамин ду кас хоб як ҳаёт барои ёрдампурсӣ ба пеши ман меоям рости гап ҳамин раҷаба хуҷаин яъне ки ҳамин директори фирмамон дар корхона қабулш карда ба ҳайси бухгалтери калон ҳамин раҷаби хунасӯхта ҳамин корое ки чап меравам ҳамина ҳамаша фаҳмида ростӣ имрӯз хабардор кард ки ҳамин корҳоро баҳс кун ки шефда мегум ҳайрон мондам ба акнун ту чӣ кор мекунӣ баъд хуб як шогирда гуфтам тапонча лозим як пистолет лозим ягон кори бад накунӣ ҷонам не кори бад нест ман гуфтам ку як тир пеши кала проблемамон ҳал агар ки вай ба ҳамин сармуҳосибӣ кор кунад дар фирмаи мо ману то дигар дар инҷо шишта наметавонам ин хел намешад ҳайрон мондам бало занадина куҷо пайдо шид қадар проблема хуб ҷони ширин ман вақт надорам ту хубтар аз шин ман рафта проблемамо ҳал кунам хуб ҷонам чӣ коре мекунӣ кун ман тарафдори туам лекин ба даст наафтӣ эҳтиёт кун худатро ту ба ҳазур шин мо дар хати тамос ҳастем ин чӣ кори кардагиаш буд эҳсон салом бахшиш кам тарак дер кардам ҳеҷ гап не муҳим ки омадӣ ҳамон гуфтум ку дар бораи дӯстам яъне самандар камтар дар зиндагӣ ман проблемаи вазмин овард ман баранха пешт омадам ки ҳамн кори мара як бор ҷиддӣ дидан дар илтимос эҳсонҷон ҳамро ёфтан дар кора гӯш кун алиҷон ман як илоҷ карда кори туро ҳал мекунам лекин аввал бояд мо як ба корхона рафта як ду ҳуҷҷатҳоро гирифта ва баъд аз паси кор мешавем майн меравем рафтем алё ассалом ҷонам чӣ хел шумо ман ҳамҷо як ресторанда шиштагиам
амҷа як дугонаам файрод кардагӣ омадан бовар кун сарам вайрон шуд. ҳамхе дугонаам ҳамхе сарам вайрон шуд ки историяша нақл карда шишт. кавалераш қати ҷанг шудааст чӣ шудааст ҳамхе историяша нақл кард сарма даргирифт. рости гап куҷо ба шумо? чӣ хеле мекунед мебиёем ба ҷои вохӯримона? майли ҷони ман ҳозир мебурам. جای ما میشوه همه شایما میشوه раҷаб саломатиёт хуб? ягон кор доштӣ? мегум дар ҷои раис шиштаӣ? раиси тумаю? ман якто раис дорам ки ҳозир раис дар ин ҷо нест. раҷаб да офтоб соята калон дидӣ? ки будиву ки шидӣ? субҳон ту хато мекунӣ, лекин аввал инро гӯш кун. ту медонӣ ки 5 миллион сомониро ту сарф кардаӣ. хай бачи охӣ? ва дониста гир ки ҳамаи ин саволу ҷавоб дорад. ҷавобу савол? ҷавобу савол да кӣ? ман ба ту хубӣ карда истодаам. хубаш ин коратро парто. ман ба раис ягон гап намезанам, лекин коратро дигар накун. субҳон хотири рафиқиамон ман инро мебахшам. мара ҳеҷ кас натарсон. ягон кор аз дастат намеояд. рави нақатид гир бар, тез аз уҷраи ман баро. туро мегуфтанд ки одами хуб нестӣ. ман нав бовар кардам. чӣ хеле ки ба ҷанозаи очаи алиҷон наомада будӣ. ба мушкили алиҷон ҳатто набудӣ. ман бо туро хуб гуфта пиштатро гирифтам. алиҷон бо маргу мурда чӣ ба шумо намефаҳмем ки ҷурагӣ вуҷуд надора? и бизнесай, бизнес, мефаҳмӣ? бизнесай. раис
салом дӯстони азиз, касоне ки мехоҳанд ки аз шаҳри Москва ба граница раванд, албатта ширкати Муҳиддин ба шумо хизмат мекунад. Дар ин рақамҳо занг занед. Албатта ширкати Муҳиддин омода аст ки ҳар рӯза шуморо ба граница бурда биёранд ва аз номи Муҳиддин зиёд бар зиёд Муҳиддинҳо шуданд. Албатта метро Водный стадион, дар ин рақамҳо занг занед, ба офис биёеду ман бо дил пур мегӯям ки ба шумо хизмат мекунам. Марҳамат, касоне ки гузаштани граница мехоҳанд ба ин ширкат муроҷиат кунанд. ин ширкати Муҳиддин дар хизмати шумо. айни ҳол дӯстони азиз, мо дар студияи Идибеки Мардон ҳузур дорем ва ман гуфтанам ки солҳои зиёд буд дар Тоҷикистон буд, айни ҳол кори худро дар шаҳри Москва оғоз кардааст. Албатта касоне ки тӯю тамошо доранд ё ки шабнишинӣ доранд, зодрӯз доранд ё ки мехоҳанд ки аксҳои хотирмон гиранд, Идибеки Мардон дар хизмати шумост. бо камераҳои Full HD ва HD ба шумо хизмат мекунад. дар ин рақамҳо занг занед. Идибеки Мардон дар хизмати шумост. Албатта дар шаҳри Москва.